В идеале сохранить праздник во всех его красочных цветах, и не надо ничего менять. Ну, можно как-то немножко усовершенствовать, но было бы хорошо, если бы сохранить его таким, какой он есть. Агар мо бақои миллати худро хоҳем, бояд ҳар чӣ зудтар ҳар як қисм, ҳар як он анъанаҳое ки ҳар як он ҷашнҳое ки Наврӯз ба худ зерҷашн дорад, онҳоро боз ҳам зинда гардонем ва нагузорем ки онҳо аз байн бираванд ва як намуд ба заволи фарҳанги тоҷикӣ боис гарданд. ҷашнгирии Наврӯзи аҷам аз ҷониби Академияи рассомони Тоҷикистон таҳия ва аз ҷониби пешвои миллат таҳсил мегардад ва ин худ як иқдоме аст ки зиндашавии табиат ва ин худ як иқдоме аст ки омадомади ҷашни Наврӯзро ифода мекунад ва ба андешаи банда хуб мешуд ки тамоми муассисот ташкилоти муассисаи давлатӣ паи иҷрои дастури супоришҳои пешвои миллат албатта ҳастанд ва боз ҳам идея ғояҳои худро дар ин самт такмилу таҷдид диҳанд. ҷашни Наврӯз пеш аз ҳама бо ҳафсину ҳафшим ҷашн гирифта мешавад ва қадимтарин ҳамон либоси мардумӣ ва ҳамаи он ҳунарҳои мардумие ки аз қадим ба мо мерос мондаанд ва то ҳол давом дода истодаанд дар ин ид яъне ки пешниҳод мегардад ва ба сайёҳон пешниҳод карда мешавад ки мардуми мо чӣ қадар анъанаҳову таърихи қадима дорад. анъанаҳое ки дар кишвари мо бештар рафтан ба тафриҳгоҳост, бештар русумҳои рафтан ба хонаҳои ақорибин, дӯстов, наздикост, дигар рафтан ба дашту саҳров, мелаҷоҳост, дигар бохабарӣ аз ақорибину наздиков инҳостанд, дигар пӯшидани либосҳои нав, дигар маросимҳои пухтани ғизою семанаку инҳо маросимҳои муштарак ҳастанд ки байни фарҳанги Афғонистону тоҷикҳо ва эрониҳо ки ҳамеша як фарҳанги муштараку забони муштарак доштанд. Дигар дар рӯзҳои Наврӯз дигар таҷлил мекарданд, мисли бозиҳои анъанавӣ, мисли бизкашӣ, мисли палавонӣ, ин чиз хелеёро таҷлил мекарданд рӯз. ҷашни Наврӯз ба шукуфтани гулҳо мувофиқ меомад. гули бойчечак гуфтани як гули зард дар кӯҳистоно мерӯид. вақте ки ҳамин гули зард мебаромад, мо бачаҳои деҳот ҳамин гулро дар сари чӯб баста хона ба хона гул мегардондем, хабар медодем хонаводаро ки гули бойчечак баромадааст, баҳор наздик аст, баҳор ин Наврӯз рамзи баҳор аст. баҳор омад. мо бояд ҷашни Наврӯзро беҳтарин ҷашн гирем. ин аз давраҳои қадим ба мо муайян аст ки мо бояд Наврӯзро бо анъанаҳои худ ҷашн гирем. мо тоҷикон вай кардаем ки бисёртар ҷашнро аз даст додаем. бояд мо ҳар як расму русуми Наврӯзро ба худ ҷашн дониста онро қайд намоем.